масҷидҳои тоҷикистон 10 моҳ ба ин тараф бастаанд. дар ин муддат бештари маҳдудиятҳои ҷоришуда ба хотири пешгирӣ аз коронавируси нав бардошта шуданд. намояндагони кумитаи дини тоҷикистон дар робита ба кушодашавии масҷидҳо гуфтанд, посухи вазорати тандурустӣ ва ё ситори ҷумҳуриявии мубориза бо COVID-19-ро мунтазиранд. Аммо дар вазорати тандурустӣ касе ҳозир нашуд ин мавзӯъро шарҳ диҳад. дар ин ниҳод аз мо мактуби расмӣ дархост намуданд. охири моҳи сентябр мақомоти беҳдоштӣ гуфта буданд, ки бо ҳадафи пешгирӣ аз паҳншавии бемории COVID-19 дар миёни калонсолҳо наметавонанд бо фаъолияти масоҷид иҷозат диҳанд. мақомот 10 моҳ пеш дар шабу рӯзе ибодатхонаҳоро бастанд, ки нигарониҳо аз афзоиши бемории ҳамагир дар ҷомеа зиёд буд. дар ҳоле ки бисёре аз маҳдудиятҳои вобаста бо коронавируси нав дар тоҷикистон бардошта шудаанд, сокинонро баста мондани масҷидҳо нигарон кардааст. ҳар табиби худаш эҳтиёт мекунад. ҳамин ниқобқа ки медуре мебуре мехоне 5 вақта мехези мера. барои раз ки пам нашидест мода худо ба шукр мисол ба рӯзиги парвардигор инаи чизо маҳрӯем мо мехоҳем ки мон хона намоз хонанд мисол бояд ки тозагӣ бояд боша вақте ки мисол намоз мебиё одам покапой ба турат. масҷидҳо дар тоҷикистон яке аз маконҳои асосии таҷаммӯъ ба шумор мераванд ва дар рӯзҳои ҷумъа дар ин ҷо издиҳоми бузурге ҷамъ мешавад. баъзе коршиносони умури дин ин шабу рӯз кушодани дари масҷидҳоро лозим медонанд, вале таъкид мекунанд, ки ин амал бо муҳайё намудани шароит дар масҷидҳо, риояи қоидаҳои беҳдоштӣ ва баъзе маҳдудиятҳо ҷорӣ шавад. дар ҳамин масҷидҳо бояд ки вентилятсия гардиши ҳаво бисёр дуруст бошад. ман ҳоло дар тоҷикистон надидем ки ҳамон вентилятсия ё гардиши ҳаво дуруст бошад дар мо нест. хуб шояд ки оҳиста боз кардан лозим аст, аммо масалан гуфтан мумкин аст ки мардуме ки то 40 аввал равад, масалан аз 20 то 40 масалан баъд масалан зиёдтар бубинем чӣ тавр ин чизҳо риоя мешаванд. мақомоти тоҷикистон мегӯянд, иҷрои чунин амал дар кишвар мушкил аст. бархе аз масъулини кумитаи дин мегӯянд, бахусус дар намози ҷумъа риояи фосилаи иҷтимоӣ номумкин аст. бори дуввум аст ки намозгузории дастаҷамӣ дар масҷиду ҷамоатхонаҳои тоҷикистон манъ мешавад. бори аввал дар моҳи март ибодатхонаҳо барои 2 ҳафта баста шуда буд.